азиз, касе ки маро тамошо дорад, касе ки тамошо дорад, ка бо диққат гӯш кунед, ман шумо да як хабаре бенем, ҳар хабари хуб мерасонам. имрӯз мо қадди як бародари ҷода рафта будем, барои як бародар даромад пеши як рафиқиш даромад ба масъалаи барои границо, кай ҳушидан, кай ҳу мешавад, чӣ хел мешавад, ҳама мера даромад пурсид як рафиқиш ки мақомота кор мекунад, мақомоти Россияда. ай рӯзи 11-ам 12-ам сар метиҳанд, граница сар метиҳанд, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Тоҷикистон сар метиҳанд, як чанд рӯз сар метиҳанд, мошинои майдара бародари азиз сар метиҳанд, хеле талпана мекунанд, чанқа ки хеле сар медоданд. рӯзи 11-ам 12-ам сар метиҳанд, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, дигар ҷо сар метиҳанд. бародари азиз, касе ки Тоҷикистон рави, мошинта тайёр кунед бародари ҷон, рӯзи 11-ам 12-ам границада бош. Зинда бошед, худованд нигоҳбонтон бошад.